ҷаъфар ибни муҳаммад рӯдакӣ соли 858 дар деҳаи панҷруди ноҳияи панҷакент вилояти Суғд ба дунё омада, соли 941 дар зодгоҳаш аз олам чашм пӯшидааст. дар таъриху ташаккули 1100-солаи адабиёти тоҷику форс абу абдуллоҳи рӯдакӣ саҳми босазое гузоштааст. рӯдакиро муосиронаш ва суханварони пешин бо унвонҳои ифтихорӣ одаму шуъаро, қофиласолори назми форсӣ, соҳибқирони шоирон, малику шуъаро ва ҳамсони инҳо ёд кардаанд. овозаи ҳунару дастовардҳои шоири ширинсухан рӯдакӣ ба гӯши шоҳи Сомониён мерасад ва ӯ абу абдуллоҳи рӯдакиро ба дарбори хеш даъват намуда, ӯро надим, яъне аз наздикони худ интихоб менамояд. рӯдакӣ дар таърихи фарҳанги халқи тоҷик аввалин суханваре аст, ки таҷрибаҳо ва муваффақиятҳои гузаштаи худро дар соҳаи адабиёти тоҷику форс ҷамъбаст кардааст. рӯдакиро яке аз асосгузорони жанри достон, рубоӣ, қасида, байт, ғазал ва қитъа шинохтаанд. абу абдуллоҳи рӯдакӣ тамоми умри бо баракати хешро сарфи рушди адабиёт ва фарҳанги тоҷику форс намудааст. аз ӯ ба мо мероси гаронмояе бо номи Калила ва Димна, Симботнома, қасидаи Модари Май, қасидаи Шикоят аз пирӣ, ғазалиёт, рубоӣ, маснавӣ ва ғайра боқӣ мондааст. ба ифтихори ин шоири ширинсухан яке аз ноҳияҳои калонтарини мамлакатро ба номи ӯ гузоштаанд, яъне ноҳияи рӯдакӣ. соли 1964 ҷоизаи олии давлатии Тоҷикистон ба номи абу абдуллоҳи рӯдакӣ дар соҳаи адабиёт, санъат ва меъморӣ таъсис ёфтааст. рӯзи 22 сентябр ҳамчун рӯзи рӯдакӣ дар саросари кишвар ҷашн гирифта мешавад. донишкадаи давлатии омӯзгории шаҳри Кӯлоб, маҷмӯаи тиҷоратӣ ва савдои Рӯдакӣ плаза ва хиёбони марказии шаҳри Душанбе номи Рӯдакиро гирифтаанд. дар маркази ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе боғи фарҳангию фароғатии устод Рӯдакиро бунёд намуданд, ки дар маркази боғ муҷассамаи ӯ қомат афрохтааст. соли 1959 филме аз ҳаёту фаъолияти ин шоири оламшумур бо номи Қисмати шоир аз тарафи киностудияи давлатии Тоҷикфилм рӯи навор оварда шудааст, ки бо ҷоизаи уқоби тиллоӣ сарфароз гардидааст. инчунин дар купюраи 500 сомонаи пули миллӣ расми абу абдуллоҳи рӯдакӣ тасвир ёфтааст. театри опера ва балет дар шаҳри Теҳрон номи абу абдуллоҳи рӯдакиро дорад. дар шаҳри Алмаатои Қазоқистон яке аз хиёбонро ба номи рӯдакӣ гузоштаанд. яке аз хиёбонҳои шаҳри Самарқанд ба номи абу абдуллоҳи рӯдакӣ буда, ин пайкараи ӯ дар яке аз майдонҳои ин шаҳр побарҷост. инчунин кайҳонавардон даҳанаи сайёраи Меркурий, яъне сайёраи Уторидро ба номи рӯдакӣ гузоштаанд.